салом дӯстон, имрӯз сомонаи оилачиҷӣ дар ҷанбасти фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ Парасу 2025 қарор доранд. Театрёни тоҷик беҳтарин намоишномаҳои дар 2 соли охир таҳия кардаи худро дар ин фестивал нишон медиҳанд. Мехоҳед донед ки ин намоишномаҳо аз ҷониби ҳакамон ва тамошобинон чӣ гуна қабул шуданд? Пас моро ҳамроҳ бошед, то ки бубинем кадом намоишномаҳо дар ин фестивал ғолиб меоянд. санаи 22 апрели соли 2025 дар театр ва опера балети шаҳри Душанбе маросими ҷанбаст ва ҷоизасупории фестивал озмуни ҷумҳуриявии Парасу 2025 баргузор гардид. Маросим бо сухани ифтитоҳии вазири фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Матулбахон Саториён оғоз шуд. Мусаллам аст ки театр рисолати бузургеро дар назди ҷомеа ба дӯш дорад. Аз ин хотир ҳар халқу миллате ки театрро арҷ мегузорад, бо забону фарҳангаш дар олам шинохтаву пешоҳанг аст. пазироии гармуҷӯшони мухлисон, толорҳои пуродам бори дигар собит сохт ки театр қодир аст ба умқи дили инсонҳо роҳ ёфта, онҳоро ба ҷаҳони андеша водор созад ва дар ташаккули рӯҳу равони ва маънавиёти онҳо мусоидат намояд. пас аз чанд рӯз боз як рӯйдоди фарахбахш, баргузории фестивали байналмилалии театрҳои касбӣ Наврӯз бо иштироки намояндагони театрҳои Арманистон, Озарбойҷон, Федератсияи Россия, Қазоқистон, O'zbekiston ва Ирон дар Душанбе, пойтахти давлати азизамон моро интизор аст. самгузорони ин ҷашнвора бо сипоснома ва маблағҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин барои болидароҳии иштирокчиён сарояндаҳои эстрадаи тоҷик ҳунарнамоӣ карданд.